Тарабхонаи Бурак бо дуруду сипос маззаписандонро пазироӣ мекунад. Ин ҳама муддат бо пешниҳоди лазизтарин анвои ғизо, хизматрасонии олии дараҷа мо боварии шуморо ба даст овардем. Аз ин ба баъд боз ҳам лазизтар ва болотару зеботар. Бурак, фазои комилан дӯстона. Телефон барои фармоиш 99 999 20 08. Рафиқони азиз, салом арз мекунам ба тактаки шумоҳо ва барномаи навбатиро бо арзи адаб пешкаши шумо месозам. Ногуфтаҳост. Ай Сарино, ай Сарино. Еврооптика. Пусть солнце радует глаза. Дербоз интизораш будед, дар зери ҳамаи барномаҳо менавиштед, ки биёяд, биёяд, биёяд. Инак омад Рустами Сарбандӣ. Салом алейкум. Алейкум салом. Саломи ҳамаи мухлисонатонро ҳоло ба шумо мерасонам. Саломат бошед. Саломи ман ба ҳамаи мухлисо. Зинда бошанд, дар ҷое бошанд, сарбаланд бошанд. Хеле хуш омадед. Фаҳмидам, ки аз Федератсияи Русия омадед. Бале, бале. Дар кадом шаҳр будед? Москва будем. Чаро омадед? Хай, ватан бо дил мекашад. Чанд муддат мондед дар Федератсияи Русия? 1 солу 3 моҳ. 1 солу 3 моҳ. 1 солу 3 моҳ. Чӣ кор кардед? Рости гап, ҳамаи кора кардем, Орзуҷон, барое ки камтар фарзанд ва мазараш, саломатиш соз набуд. Шунидам, медонистам. Дигар баҳри фарзанд ҳамаи кор да рафтем, ҳофизишам кардем, мақсад, азобам кашидем, ки ба ҳама шукр. Мега, ки Оллоҳ туӣ, аз ҳама огоҳ туӣ, гумроҳ манам, барандаи роҳ туӣ. Хай, насиби ман, мисол, ҳамин рӯзоро дидам буд, дидим. Шукри Худои насоқ, саломат буд, ба ватанам баргаштам, ба назди кӯдакам, ба хонаву дар, ба назди модари пирам. Соқ саломат, мақсади гап, муҳимаш ҳамин. Шумо гуфтед, фарзанд бетоб шуд, Исмоилро дар назар доштед? Исмоилро дар назар доштам. Чӣ шуд бо Исмоил? Ман ҷасту гурезон аз забони дӯстон, шиносҳо ва ҳамшаҳриҳоямон фаҳмидам, ки Исмоил мариз аст ва ба Федератсияи Русия рафтед ба хотири ба даст овардани маблағ. Хай, ба даст овардани маблағ, барое ки дар Тоҷикистон камтар, мақсад, кор мекардем, мойлико на он қадар, мақсад, чӣ будан. Хоб кардан инора дар больница, қариб як сол дар табобати ҳамин бача будем. Хай, ҷарроҳӣ кардан, ҷарроҳӣ ҳам, шукри Худо, нағз гузашт. Ҳозирашда хай соз, ҳама нағз. Профессори хуб буд, Сангинов. Исмоил ба худ омад, ҷавоб додан, хона рафтем. Боз, шукри, хонада хай табобат кистем, мехеза, раҳ мегарда, бо шабо кам-кам мусиқӣ мекунем, менавозем. Исмоилҷонам санъаткори хуб мешава ояндо, ояндо. Ҳозирам нағз менавоза, нағз мехона. Умуман, ҳамин чи хеле ма будем ҷавоним, писармам монанди ма, ҷавонии ма ҳамун. Медонам ва ба ҳамаи тамошобинҳо тавсия медиҳам, ки аз ҷустуҷӯхонаи Ютуб шумо Исмоили Рустамро пайдо кунед, фарзанди Рустами Сарбандӣ. Исмоил хеле зиёд шабеҳи ҷавониҳои падараш ҳаст. Ман аз Рустам хоҳиш мекунам, ки Исмоилро биёрад ба барнома. Иншоалло, иншоалло. Розӣ мешавед? Розӣ мешавам, барои чӣ не? Ба худ омад аллакай баъди маризӣ? Шукри Худо, Ҳарф зада метавонад? Ҳарф зада метавонад. Суруд хонда метавонад? Суруд хонда метавонад. Тамом. Суруд хонда метавонад. Барояш муваффақият таманно мекунем. Зинда бошӣ, саломат бошӣ, Фарзодҷон. Бе ту дили ман дар аламу ранҷу азоб аст. Як нафар аз дӯстони умумиямон гуфт, ки Рустами Сарбандӣ ба дунболи дигар сарояндаҳо бирафт ба Федератсияи Русия ва он ҷо дар ҳар гурӯҳҳои ҳунарие кор мекунад, ҷои он ки бо писари худаш ҳамкорӣ бикунад. Хай, ки рости гап, ма чӣ хел пешакӣ уже гуфта будам, ки ма маҷбур шида рафта будам, барое ки бачаам мариз шид, касал шид. Хай, ку Москва ғарибия, Орзуҷон, мисол, ватанмон нест, хонаи падарамон нест. Ҷам хай бачаҳои тоҷик санъаткоро буданд. Сарояндагӣ мекард? Сарояндагӣ мекардам, гӯй менавохтамшон, баршон. Хай, бо уҷа кор кардем, баъд аҷа гуфтум ку бо дига ҷо ба дига. Гуфтед, ба кори сохтмонӣ низ машғул шудед. Дар сохтмон чӣ кор мекардед, Рустам? Рости гап, завсклад монда буданам, бачаҳо завсклад будам, ҷомда мешиштам. Тоҷикҳо? Тоҷик бачаҳо дастгирӣ кардан: «Акаҷон, шумо инамиҷа башинед, мақсад, ҳамин чизои дар кори моро тиен, мо мегирем, мерем, бо бегая оварда меспорем». Ха, кор буд, бигем, аки ма на қопча уч кардам, на сварка кардам. Фақат як дафтару қалам дар? Дафтару қаламу термиси чой дар пешум. Бо мисол, зимистон хунукӣ буд, бачаҳо меомаданд, тоҷик бачаҳо хунук хӯрда: «Ака Рустам, чой дорем, чои гарм дорем». Чой мехӯрдем. Мақсад, бачаҳои тоҷик ҳурмат, иззат мекарданд, ҷое намерафтам. Ман ба ҳамаашон сипос мегӯям, ки Рустамҷонро дар ғурбат хор накардед, ва махсусан сипос мегӯям ба Алиҷон, Алиҷоне ки рафиқи шумост. Бале, Алиҷонам ҳам рафиқ, рафиқам не, додар, ҳамчун додар буд, фарзанди падар. Ҳамин ёру рафиқа дар ғарибӣ мешиносида, Орзуҷон. И ватанда ҳама рафиқ, ҳама ҷураи пешат мебура: «О, акаҷон», исусу. Мақсад, ҳамшаҳригира дар уҷам мефаҳме, ки мақсад, рафиқат то чӣ андоза рафиқи тай. Байни мардум овоза шуда буд, ки гӯё Рустамро чизе доданд, садояш аз байн рафтааст. Ва ҳатто ин суолро ман ба рафиқи шумо, ба дӯсти шумо, ҳамкори шумо, ба Хуршеди Шокир низ дода будам, ки овозаҳо шуда буданд, ки гӯё Хуршеди Шокир Рустамро сурма додааст ё чӣ хокае додааст, ки овозаш гум шавад. Дар ин хусус чӣ мегӯед шумо? Рости гап, барномаи қад Хуршед карда буде, Шокиров, тамошо кардам, гӯш кардам. Хайр, аки чӣ хел гум буд, як вақте ки садо гум шид, ягон ҷои фиреб нест, иҷа на сурмау, на усмау, ямаи афсонаи кампиргапаю. Баъд бисёр мондаи бад шидам. Аммо аз хурдсолӣ гузариш ба синни наврасӣ, ки бача 13-14 сол дорад, ҳангоми мутатсия садояш тағйир меёбад, дар он ҳолат метавонад гум кунад. Аммо дар синни шумо ин гуна ҳодиса нодир аст барои ман, ман надидам. Як касал аст, ларингит мегӯянд ин касала. Ларингит. Мо ҳамин ларингит шуд, бигем, яке хунук зад да, ҳамин садопардара хунук зад камтарак. Хай, бо мисол, духтуро да будем, Москва рафтем, профессор да, ҳамурам бо рафиқҳои зур зурум бурдан. Чӣ шуд? Гуфтанд, дар Дубай шуде. И кор Дубай ба шудо. Ҳами Дубай да будем. Рости гап, ҳавош ки гарм, оби хунук бисёр хӯрдем. Хай, ки насиб будааст да, Орзуҷон, намедонем мо, ки Дубай бигем ё ки чӣ шид, чӣ нашид, Худованд ҳамира хост. Ин ҳоли, шукри Худо, хеле сустар шидам, хеле беҳтар шидам, сурудои беҳтарин карда мондагиам ҳозир. Ягон тағйирот дар овозхонии шумо шуд? Масалан, аз регистрҳои баланд мехондед, ҳоло регистрҳо пасттар шуданд? Хак, камтарак, як ним тон, як тон пасттар шудаги мехонам. Ҳар як ҳофиз як дар садош як лапиши дора, ки як ҷои ширинӣ дора, ки мухлис ҳамуро интизор мешава. Ҳамо ҳофиз ба ҳамун лапиш суруда ширин дода метавонад. Хай, ҳамун дар нотаи пас мешавад, ҳамун лапишу дар нотаи пас мезанад, ним тон, як тон. Хелеҳо мегӯянд, ки Рустам дигар куллан хондан наметавонад, аммо ман мутмаинам, ки шумо метавонед, инро ман медонам. Аммо ба ҳарфи ман кӣ бовар мекунад? Мегӯем, ки бихонам. Як порча. Дилам решу, дилам решу, дилам реш, бипарҳезам зиё рони бадандеш, надорам шиква аз ёрони ҷонӣ, надорам шиква аз ёрони ҷонӣ, ки сарсонам ба гирди хонаи хеш, ки сарсонам ба гирди хонаи хеш. Фикр мекунам, ки садои шумо хеле махмалитару ҷаззобтару ғафзтар шудааст. Зинда бошед. Хайр, ҳозир асри 21, Орзуҷон, бо мешавам ҳама кора кардан. Ҳозир тамошо дорум, ҳофизо бисёр коро кардистиям. Хайр, давраи мо ҳофизӣ мекардем, Орзуҷон, чизо набуд. Мо ба самимият мехондем, мо меҳнат мекардем. Ҳоли Як хелора мисол гап мезанам, яками Рустам мегӯяд, чӣ ба мега ҳофизӣ надорем? Мегӯ, ман монда шидам, хаста шидам. Мега, санъаткоро, ҳофизо, шумо чӣ хаста мешед? Мақсад гап, мерен и о иззат, мақсад чӣ? Мегуфтам, бачаҷон, и кор осон нестай, иқа мардума ҷалб кардан. Ӯ даврои мо тӯй мегаштем, Мурзуҷон, и 3 соата набуд. Санъаткоро мераванд 3 соата, и 3 соат ичи. Ӯ давраи мо мехондем, мисол, аз соати 6-7 бега сар мекардем, хел тӯё мешид, ки то субҳ давом то мекард. Субҳ давом мекард. Боз замоне буд, ки силоҳ ба дастон силоҳ ҳукмронӣ ба мекарданд. дастон буданд, ҳама чи. Давраи як бигем, чӣ хел буд, давраи вазминам буд. Хеле. Куҷое мерафтум, мардум иззат ҳурмат мекард. Нони мардуми Тоҷикистонро ман ҳама ҷоша хӯрдум, бо пуандоз пешвоз мегирифтам, бо нону намак пешвоз мегирифтам. Бовар кунед, ҳами медуромадем, як илҳом да медароварданд мара да ҳами пешвозгирӣ қатъӣ. دستی هر کس را بسانی سبب بوسیدن بله. Ҳамин шевае, ки ҳоло суруд хондед, ба ман бисёр писанд уфтод. Ако мо мардумда, мисол, санъаткорои мо бисёруш мо ба сар мехонем, сар қатӣ ҳастай, бо мисол инаи оперный, мисол, жанр пения ҳастай, ура шикам қатӣ ба шикам, мисол, нафас мегирӣ, шикам ҳам нафаса ба ӯ дараҷа меёрӣ, ки мисол нотара кашӣ, масалан, ла, ин мешавад оперный. Мо фолклор мехонем, мисол, фалак месароем, ягон сурудои рақсиву ҷаззобӣ мехонем. Мақсад, хайр, ира талаб дора, аз иҷа не. Ҳамон овозаҳои мардум низ дар ҳамин замина пайдо шуд, ки гӯё Хуршеди Шокир ба шумо чӣ хокае додааст. Дар ҳамин масъала нуқта бигзоред. Мо Хуршед қатӣ, бигем, як кӯдаки калон шидем якҷо. Хуршед як сол ай ма калонай, ҳамчо ака ҳурматш мекунем. Байни мо ягон рақобат нест, охи Орзуҷон. Хуршед Рустам шида наметавонад, ман Хуршед шида наметавонам. Хуршедам санъаткори хубай, истеъдоди хуб дора, хониши ширин дора. Моро ҳардумона як устод доштем, ҳардумона дарс медод. А ҳайдум намера, ура Нуриддин ном дошт, Нурикш мегуфтанд, лақабаш Учкудук буд. Баъд ман меомадам, хай, дарс медод, ҳофизира навохтан. Мақсад, ӯ вақто мо флоппи диск чия намедонистем. Ҳамо мардак моро фаҳмонд, это флоппи диск. Мақсад, чо ҳама ҳамо бисёр чиё мухтем, бисёр одамо намедонистем флоппи дискаш чия. Баъд ман меомадам, ҳофизӣ мекардам, мара мегуфт: «Вот Шокиров лучше тебя поёт». Дига ҳами хеле ҷиёши, хеле ҳами мерафтем хонада, и Хуршед меомад пешиш, мефаҳмам, Хуршед мефта: «Вот Рустам лучше тебя», ӯ дар уҷа. Мақсад, ҳами мора, бигем, чӣ хел, ҳами тела мекарда, ҳами касабада ки як тарзи таълим. И хеле буд, не ки байни ма Хуршед ягон рақобат. Мо ҳолиам бародарем, рафту омад дорем, мерем, меоем, масалан, дар як шаҳрем. Намедонам, байни мо чӣ шида метавонад, ки мо, мисол, бо якдигар ё душманӣ кунем, ё душман шавем. Не, шукри Худо, ҳама тинҷ аст. Рустам, вақте дарк кардед, ки садоятон мариз шуд ва, масалан, садоро то як андозае аз даст додед, ин ҳақиқатро чӣ хел қабул кардед? Орзуҷон, ҳозир ман як гаптон мегӯм, и гапи ман ягон дурӯғ надорад. Оилаи да калон шудем, мисол, падарам коргари завод буд, модарам коргари завод буд. Чӣ хел бигӯм, як образи зиндагиам хеле оромона. Хаяк ям Худованд Рустами Сарбандимон кард, номдор шудем. И тӯё, и маърако, ҳами хеле шид, ки хеле ки ман аз кӯдакӣ санъата дӯст медоштам. Ҳами истеъдода мара, бигем, Худованд дод. Ман кӯдак будам, би ягон моҳбод аккордеона менавохтам. Як хел аккордеонист ама калонсол буд, ҳунари мара медид, ҳайрат да мемонд. Баъд ин аз он ҷумла устод Ҷамшоид Исмоилов қати ман хеле бо ҳам будем, гаштем, тӯи маъракаҳо мегаштем. Акай Ҷамшед бема ягон ҷо намерафт, куҷо мешиш, дар баро мешунон. Мақсади гап, хай, ҳунар ки буд, ҳама ҷо, мақсад, ҳурматат мекарданд. Амирбек Мусоев мара медонад, апай Ширинмо Ниҳолова мешиноса. Баъд шаҳвараш шунидам, вафот карданд, Мадиш Давронов, Худо раҳматш кунад. Ва инсони хуб буд, клавишник мон буд. Баъд мақсади гап, ҳофизи номӣ шидам, ҳам хеле номӣ шидам. Як замоне шид, ки бефара шидам, ҳамин номдорӣ, ҳамин ҳофизӣ. Чиш, чиш? Медонӣ? Душвор буд барои шумо? Душвориш дар чия, ки ҳамин худат инами ман худам худамда хуҷаин нестам, ҳамин худам худамда хуҷаин нестам, фақат дастамда хуҷаинам, помда, тамом. Барои ки ҳамин шаву рӯз маърако, тӯё, бе ягон муҳобот. Яхе тӯи ман намерафтам, арӯс духтаршу намекард ё ки бача зан намегирифт. Буд ҳами чизо, Орзуҷонда, би ягон чи мақсад, мардум медонам ин чизора. Ҳам хеле хастае шидам, ку бехобӣ осон нест. Ҳар рӯз мо дар хеле шанбеу бозору хеле гапо набудем. Рустам, барои чӣ мисли дигар сарояндаҳо натавонистед худро ба ин шароит мутобиқ бикунед? Дигарҳо тавонистанд, шумо чаро натавонистед? Орзуҷон, ӯ шабу рӯзи, мисол, медонед, меомад дари хонаи ман, мисол, одам яхелш вазифадор, ҳам хеле илтимос мекарданд, як хелеш ина, мисол, духтарша мегирифт, хона меомад, ҳамун духтаре ки шавар бояд тия, ҳамун духтар мегуфт: «Маро та бар ки ман акай Рустама бинам, ҳамиҳо буга, дили ман пур шава, ман мақсад шавар мебурам ба одами гуфтагӣ шумо». Фақат ҳамин гуна корҳо шуморо дилсард мекарданд аз Не, роҳ, ҳунару бехобӣ. Саҳна? Бехобӣ, Орзуҷон. Як пон Кулоб, ай Кулоб бояд ман барам Ҳисор, ай Ҳисор бояд ман, бовар мекунӣ, мо авқота хӯрда наметонем. Рустам, ин ҳақиқати зиндагии ҳамаи ҳунармандон аст. Ман фаҳмидам. Ин ба сари ҳамаи ҳунармандон омадааст, ин гуна ҳаводис. Беҳади баъд ҳамин хеле буд, ки ман рӯзҳои дамгирӣ надоштам. Ман ҷоеш омада буд, тай диванда ба ҷо шидагиам, тай диван омадум, ба ҷо шидам, хонаам тахтах кардам, гуфтанд: «Неста акай Рустам». Биромадан оила, гуфт: «Нестанд, мо бовар намекунем». Гуфт, дар омадан хона, гуфт: «Ай тай диван ёфтан». Нена нон зан, агар мегум ку акай Рустам мега чон э бародар, гуфтум: «Охи монда шидам, мемонем, ки ман зиндагӣ дорам, кӯдаком қати бишидам». На дар як зодрӯзи фарзандамон, на дар як мақсад, чи хеле ҳамин ҳамтари коро буд. Охи, Орзуҷон, мегум ку худам ай худам набудам, то ҳам дараҷае расидам ку меомадам хона, ҳамин э худоҷон, мегуфтам: «Кай ма бас мекунам ҳамин касабаро, ҷон, анамиҷа як ҷое бирам, ки ҳеҷ ка нашиносам». Рафта будам худи Уфа, ҳам як тағоӣ доштам, ай давраи Союзам рафтагӣ будан, хизмат кардам, ҷо зан гирифтан, деревня Мишкино мегӯянд. Хеле рафтам, ам тобистон, моҳи август буд да, якум бор Россия омаданам ҳамон вақт аз тағоим сар шид. Рафтем, хай, дам гирифтем, исусу, хай, як гуфтум буроем як ҷо. Ҳамин гуфтум, мехостум озод бигардам, мехостум курткамам хеле ранги хулигану дар қафом партом бигардам, ҳамин озод да, ки ҳамун ҷоам шинохтан тоҷик бачаҳо, дидан бачаҳо: «Акай Рустам». Дига ҳамун ҷо овоза шид, иси ба Уфара, иси ба ким куҷора, ҳамун ҷоам бечоро, хай, дига бурдан, зиёфат, меҳмондорӣ. Рустам, бубинед, шояд бо далели ҳамин хоҳишҳои шумо, ки мехостед аз саҳна канор биравед, як оромиш пайдо кунед, дур аз одаму олам бошед, дар истгоҳ мисли рӯзҳои муқаррарие ки машҳур набудед, дар нақлиёти ҷамъиятӣ савор шавед, ба ҷое биравед ва як зиндагии оддие дошта бошед, шояд он ёр садои шуморо шунид ва ҳамин тавр кард, ки ҳамин гуна бишавад. Хай, ма гуфтум ку, Орзуҷон, ҳам хеле вақтҳо буд, соатҳо буд. Тавре кард. Шояд. Ки тавре кард, ҳамин шиду, не ки ма гуфти чиз чӣ нестам, ма асабам ором шид, ма дам гирифтам, ма мақсад ҳавора бигем оромона метавонам боғ барам, метавонистам барам бишинам. Ӯ шабу рӯз ман наметавонистам. Аз оромишу аз дам гирифтани зиёд хаста нашудед? Чунки хеле зиёд дам гирифтед, як солу ду сол не, чанд сол дам гирифтед ва инсон ҳатто аз дам гирифтан ҳам хаста мешавад. Ака Орзуҷон, одамизод чӣ бобиё, момои мо мегӯянд, на ба алов тоқат доранд, мисол, на ба гармӣ, на ба хушкӣ. Ин одамизодам хеле, мисол, инсонам хеле чиз аст. Хай, буд вақтое мешид, хай, мондаам шидем аз дамгирию, лекин эҷодиётум ҳамин бо ма буда, наметавонам бе мақсади гап. Ҳоло чӣ мехоҳед, ки дубора ҳамон лаҳазот, ҳамон айём бар бигардад, яъне айёме ки ҳама дар ҷустуҷӯи Рустами Сарбандӣ буданд? Мехоҳед барбигардад? Як орзуи ман ҳамия, ки як панҷ-шаш байдои беҳтарин кардам, ҳам барои хидма, ҳам барои бачама Исмоилҷона. Мехоҳам ҳамин сурудома як бо як аранжировкаи баланд, бо як, бигем, Чаро намебароред? Чаро намебароред? Чӣ монеа аст? Орзуҷон, ҳозир медонӣ, ки замона чӣ тари. Ӯ давраи мақсад мекардем, кӯдакомон майда буд. Ҳозир шароитҳо камтар, чӣ хеле ба ҳамаи маблағ лозим. Ҳозир ина хонада фарзандо калон шидистиянд, духтар ба шавҳар мешавад, мисол, бача ба зана, дигар намедонӣ ҷои зиндагиро биқапӣ. Камтар танқисӣ ҳамун, мисол, маблаға. Ҳамаи суруда, оҳангда, съёмка буда, медонӣ, ки чӣ хел маблағ дар кор. Бале, медонам, таҳияву нашр, music видеову ин Бале. чизо. Бале, чизо дар кор, лекин сурудои беҳтарин кардагиём. Иншоалло, гапам чӣ нашава, ҳамин суруди ишқияй, ишқ ба ватанай, ишқ рафиқияй, ҳама ҳамин чизоро кардам да ба як жанри нав, ба як оҳанга, ки чӣ хел бигӯм. Рустамҷон, мо то ҳадди имкон кӯшиш мекунем, ки дар ин масъала ба шумо кӯмак бикунем. Иншоалло. Чизе ки аз дасти мо меояд, яъне таҳияи music video, таҳияи мусоҳибаҳо, ин чизҳо. Аммо дар масъалаи банду басту омода кардани тарона, фикр кунам, мухлисони хеле зиёде доред, ҳатман ки дастгирӣ мекунанд шуморо. Рости гап, гоҳе гоҳе комментариҳо ман мехонам. Ман мухлисон миннатдорам, ба худо. Суханои нисбати ман менависанд, акаҷон гуфта. Дар сурудои ман ӯ даврои мо ишқу ошиқӣ пок пок буд, хеле бигӯм да, дар замони мо ишқ як ишқе буд, ки дар Сарвинозам то ҳолам мегӯям, як хел мухлисон мебинам, акай Рустам, мегӯ, ошиқ будам, ҳамин суруди Сарвиноз мемондум, гӯш мекардам, гиря мекардам, хеле ишқу ошиқӣ буд. Дар масъалаи ишқ таҷриба калон доред шумо. Хак, бе ишқ, Орзуҷон, зиндагӣ кардан дурӯғ охи. Ҳама чида ишқе, хо дар ишқ, хо дар То як ҳад ҳатто омӯзгори ишқ ҳам шудаед, метавонед маслиҳат бидиҳед ба бисёриҳо. Метум, метум, як хел бачаҳоро маслиҳат метум, рости гап. Чӣ маслиҳат? Намегум. Хай, мебинем, як хел ёшоина, мисол, зан мегиранд, тари Масалан, як зан гапзанишон, ҳамина мебинем, хеле Маслиҳат медиҳед? Баъд мегум: додарҷон, хел гап наза, оила муҳимтарин барои ти, оилае пага ҷураи ти анами оилат мешавад, рафиқи ти анами оилат мешавад, оилаи хуб бошад. Ишора карда бигӯем, як шикорчие, ки ба дунболи ду-се заргӯш метозад, яъне як марде, ки ба дунболи ду-се хонум метозад, чӣ кор бояд бикунад? Ҳамаи мардак мо ҳами дар дурумон як чикор, як инстинкт меганда, ҳам хеле чиз ҳаста. Ман наметавонам ма бигӯм, ма ягон ита чизе, мақсади гап буд. Фаришта ки нестем. Бале, фаришта нестем. Хай, мо ҳам бо ҷавонӣ кардем, гаштем, ягон ҷое чи неста, мақсади гап. Хай, ки ҳозир агӯя дидем, камта сармон сафед шида, мақсади гап, бози дига фикро дига, ақидо дига. Яъне мешавад ба дунболи се то чорто заргӯш тохт ё на? Е, ҳозир як замони шида, ҳама чӣ мешавад, ҳама чӣ шидеста, Орзуҷон. Шумо тавонистед тохта ё ин ки бо яктааш иктифо кардед? Ҳозир, шукри худо. Бо якта? Бо якта, ами оча Исмоилҷон, бо ҳам як зан будем, зиндагӣ дорем, шукри худо. Аз дигар хонумҳо парҳез кардед? Хай, дига тамом, хонумҳои дигарро қатъи ҷура шидам. То ҳоле ҳам занг мезананд, як хелеш, дурӯғ намегӯм, ҳамчун рафиқ. Санъаткоро хеле одамое ҳастанд, ки мо гандагиро намехоҳем. Мо, мисол, бо занам шинем, сурудои суханои хушрӯ гап мезанем, мақсад, баодобона гап мезанем, ки хафа накунем бонуи зеборо, мақсади гап. Барои ҳамин то ҳол як хелеш, мақсад долям, қатъи ман ҳамчун рафиқан, ҳамун хубиё буд, ҳамун суханои нек буд, чӣ буд, ки мақсад. Шумо гуфтед, ки аз шӯҳрат хаста шудед, бори гарони шӯҳратро, душвориҳои роҳи ҳунарро тоб оварда натавонистед, оромиш мехостеду як инзиво, як кунҷе, ки як хилвате, ки ба шумо ҳамин оромишро медиҳад. Аммо ҳоло шумо худатон Исмоилро ба майдони ҳунар овардед. Ин чӣ кор аст? Масалан, ман намефаҳмам мантиқи амали шуморо. Худатон. Тоб наоварде душвориҳои роҳи ҳунарро, вале мехоҳед, ки Исмоил ба роҳи ҳунар биёяд. Чаро? Мантиқ куҷост? Диден, Орзуҷон, ма гап задам, шумо ҳам мара низ нафаҳмидем. Бигӯед, бифаҳмам. Ӯ хастагии ман мегӯм ку, Орзуҷон, ӯ хастагӣ агар дига ҳофизам мешид ку, шабу рӯз ҳофизам мешид, шабу рӯз ранги манам хеле хаста мешид. Даврои мода, мақсад, телефонҳои мобилӣ набуд. Ман шаб меомадам аз хонам, гирди хона анам хеле мошино, анам хеле қатор истодагӣ, наметавон, интизор, дар дуруи мошино хов мерафтанд, кай мара бинанд, навбат бигиранд, мақсад, туя бинависанд, бираванд. Ма ба худо бовар ки, як хелеш меомад, 2018 боша, мисол, сол биёя, худи 2020 заказ мекард. Якаҷон, мегуфтам, хеле накунем охи, то вақта ки мурда, ки зинда, мег о, ту намбар, мега ёфтани Парвардигор, хеле рӯзора дидум, мефаҳми, Орзуҷон? Меомадам, инам хеле гирди, баъд як болои сарамда як зани рус зиндагӣ мекард, Тотлена ном дошт. Гуфт ки: «Рустам, ҳами куҷои региони Тоҷикистона ту бугӯ, ман туда хона мехарам», гуфт, ка ҳамиҷа букуч. Гуфт, бовар ки, Орзуҷон, нон зана ба ма. Гуфтум: «Тотлена, — гуфтум, — вы чё, меня так не любите, что ли? Мақсад, нағз намебинед мара ягон?» «Да нет, — мега, — Рустам, и одамои меоянд, мега, я их вижу, я боюсь». Хай, шаҳру шикел гуфтин, ҳама бо силоҳо, ришо мондагӣ, ҳама шаҳру ҳам тарби дор. «Я их вижу, боюсь, я не могу выйти, — мега, — во двор, наметавонам ҳавлӣ баром гудакам қад бигардам». Ман гуфтам: «Хай, чӣ бай, хеле шароит дори, худат букучӣ». Рустамҷон гуфт: «Ман иҷа калон шидам охи, ман иҷа таваллуд шидам, мисол, хонаи модар, ман модар ма гур кардам, ман ҳамиҷа. Ну ты, брат, ты ёши, биё, бугу, Душанбе мегӯй, куда хочешь, я тебе клянусь, пойдем, худам мехарам, калича подаркат мекунам, бра». Ина хеле чизо буд, мефаҳми, ана ӯ хеле хастагӣ буда. Ман чӣ хел бифаҳмонам, Орзуҷон? Пас аз куҷо медонед, ки ин хастагиҳову ин саргарониҳо ба сари Исмоил намеояд? Анаи масъала бам омадем. Рости гап, ман аввал нахостум фарзанди ман санъаткор шавад. Ман гуфта будам, ки намемонам шавад, лекин дидам, Исмоил як гудакиш ҳами мерава, ҳами майдак буд, ҳами чақ буда, фортепианадау, ямахадау. Баъд хай, рости гап, эътибор чӣ надодум, хай, гуфтум. Яки баъд дидум, ки генои ҳамида гузашт, ҳамин Рустами Сарбандӣ, ҳозир Исмоил. Дарди дили бечораи худ чора кне, дарди дили бечораи худ чора кне. Хуршеди Шокир низ баҳои хеле баланд дод Исмоилро. Хуршеди Шокирам, хай, гуфтем ку, мо бародарем, рафтуо дорем. Исмоил мерафт, ма гуфтум: «Бачам, бира, устодо як чи аюб омӯз, як чи аюб омӯз, ёд бигӣ». Мо ҳам ҳамин хел кардем. Кӯдак будем, чанд магнитофони отама шикаста будем, дар ёд дорам. Даврои мо кассета буд, байд менавиштем охи, байд суруд, Ҷумъахон Сафар як байди хушрӯ. Қафотоб медодед. Бовар ки, ҳамин чизак вайрон шуда буд, дар ёд дорам, қошуқ мендохтам, қошуқ биқапа, ҳамун зер мекунӣ, лента мехонам. Дига ота меомад, ҷанҷолату баъд бочам фақат тарафи ман буд, мегуфт ки хай, ту мехости ку фарзанда санъата дӯст бидорад. Хай, дидум, ҳамин потенсиала дора Исусу. Мақсад, дига музыкальный школа хонондумуш, ҳамара хон. Ма гуфтумуш: «Бачаам, санъат қинае, санъат осон нест, бо мардум, — гуфтум, — ту дар худат яктаи, ҳазорта мардума ту бояд ба худат ҷалб кунӣ, ҳам хеле хонӣ, ки мақсад, ту мақбули дили ҳамо шавӣ». Хай, ҳозир мегум, гуфтум ки ҳозир осонтар шидааст, Орзуҷон. Ҳозир 3 соат, мақсад, ҳама қонуну қоидау риоя шудагия, давлат мустаҳкам шудагия. Ав давраи мо камтар, мисол, дигар хел будан одамо, фаҳмишуд. Дуруст. Оё мехоҳед, ки ҳамон шуру валвалаву ҳамон чӣ бигӯям, ҳамон айём бар бигардад дубора? Аввай шуру валвала бар ман бар бигардад? Бале, бар шумо. Рости гап, гуфтум ку, вақте агар эҷодкор мехоҳад бихона, мехоҳад чизи кадай, ҳамура тия мардумда мехоҳад, ҳамун шуру, ҳамун валвалара. Яъне агар ошкор ҷавоб диҳед, ҳа ё не? Ҳо, чӣ ба не? Беҳтарин. Чӣ ба не? Фикр кунам, ки барои ин кор монеае нест имрӯз. Не, иншолло. Фақат бар истиснои ҳамон монеае, ки гуфтед. Бале, камтар маблағ, тамом, дигар иншолло. Дигар ҳеҷ мушкилие нест. Мушкиле нест. Мерем, сурудора мекунем, тайёр мекунем, мақсад ҳамаша мекунем. Орзуҷон, ман мехоҳам, ки сурудое кина ҳамин санъаткорои мо, ки дигар миллат бина, фахр кина, буга тоҷикоам ҳастанда. Бо мисол таърифкунӣ не, чизи ҳамин ҳаётам да шид. Ман ҳамура дар Москва як ҷоам хеле, мақсад бигем, як ҷо кор мекардем. Баъд ман фақат Аҳмад Зоира гӯш мекардам, Аҳмад Зоира гӯш мекардам, раҳмати Тоҷиддин Муҳиддин, Муқаддас Набиева, ҳама меора, хай, ҳам солҳои пешиноро гӯш мекардам. Баъд ҳамуҷа ҳама чечен ҳамуҷа қатимо рафиқ буд, дусусу. Баъд яке ҳами як лента да суруди худам рафт, ҳами Сарвиноз, ман та мондумуш, ин та мондумуш, рафт. И чечен ҳами гӯш кард, баъд тамом шуд, давида омад: «Рустам, — гуфт, — кто это был? Поставь еще раз, так красиво поет, таджик?» Ман гуфтам: «Да, он таджик». Да, мефаҳми, не, хеле кор шид. Нагуфтед, ки Не, ман нагуфтам, ки ҳамун маям, дига кордорш нашидам. Ладно, гуфтам, я поставлю. Чаро нагуфтед? И хай, намедонам, ба гуфтам, худаш мефаҳма. Ягон вақт фахр кардам ҳамҷо, ки ман тоҷик бачаем, значит, ман як чиза расонда тонистам, ки дигар мардумам мара гӯш карда мегӯяд: «Хотя не понимаю, о чем он поет, но, — мегӯям, — он так красиво поет, так, такой голос, такая музыка, такая гармония». Ҳамун чечен бача, бовар ка, Орзуҷон, да, ма як қават гӯш гирифтам, да, хеле як фахре кардам, не ки нагуфтам, что это я. Аз миёни фарзандҳо фақат Исмоил ба ин роҳ рафт? Аз миёни фарзандҳо фақат Исмоил рафту боз як духтарчаи дигаам пианино менавозад, пианисткай. Барои ҳамин фарзандон мегӯм, агар не, Исмоил вақти ҳофизиро сар кард, гуфтам: «Бачам, аввал ту хушрӯ навоз». Худо раҳмат кунад отама. Ман спецм аккордеонист, аккордеон будам. Баъд отам ҳами ай ҳавасаш ду тор мехарид, тутик мехарид, ҳама. Баъд хай наметонистим, ҳамҷо мегуфт: «Эй, ҳами ҳофизи дутор назана, ӯ ҳофизам нест», мегуфт. «Айда ҳами нахон», мегуфт, мебурад, мегизалам мекард. Дутора ёд гирифтум, Орзуҷон, тутик ҳам ёд гирифтум, ҳама ҳами ба чизи васвасаи бисёр падар ҳами чиз: «Ҳофизи ира нанавози, ҳофизи ира». Ҳозир, шукрона Худо, ҳама асбоба менавозам. Лабай. Падаратон чӣ кора буд? Гуфтум ку, падари ман завода кор мекард. Падари ман ихтисосаш ин ҳами бетон мерехтан, плита мерехтан, ҳам хеле заводи Коргари оддӣ. Калинабадский ё бетонный завод буд. Коргари оддӣ буд, лекин дӯст медошт санъата. Баъд нақл кард я, Орзуҷон, як кадра мара гуфт: «Рустам, майда будӣ, 2 сола будӣ, — гуфт, — ҳами ҷои та яра баромад, — гуфт, — ҳами хеле гирья мекардӣ, на шав хов, на рӯз хов, девонамон кардӣ», гуфт. Баъд гуфт: «Як рӯз ҳамин магнитофонам монд, он вақто бабинову магнитофон буд, — гуфт, — Лутсмурод Али буд, Зафар Нозим, Бобоҷон Азиз гӯш, ҳамин монду, мега, яке хаб кардӣ, мега, ҳамин хаб кардӣ, дига мо ҳайрон шидем, — гуфт, — да ҳамин дига ҳамин хови говорада хаб, ҳамин лента буд, мешид, сар мекардӣ бо», мега. Инам хеле чизоро нақл кард. Ҳеҷ вақт дар зеҳнатон ақидае пайдо нашуд, ки нисбат ба ҳунар ва муқаддас будани ҳунар машкук шудед, ки аз саҳна яку якбора дур рафтед? Шояд дар куҷое ҳунарро ба қадраш нарасидед, шояд дар куҷое ҳунарро хор кардед? Ман хастагӣ ман худам медонам, Худованд. Ҳамин хеле мондаи шидам ку, гуфтум, Орзуҷон, ҳамин одамизод ай ҳама чӣ монда мешавад, ай обрӯам, ай ҳамун мақсад, зиёфат, ай ҳама чӣ. Ҳамин хеле шидам, мехостем як ҷое бошам, ки ором бошам, ҳеҷ кас набоша. То ҳамин дараҷа расидам, да, Орзуҷон. То зиндагим вайрон шида пишти санъатам, якум оилам ҷудо шидам, ягон ҷой чӣ нест, пишти ҳами санъат шид. Омад мара гуфт: «Ё магу, ё санъат». Шумо саҳнаро Ман саҳнаро. Ман гуфтам: «Худованд мара истеъдода додай, Мардум мехоҳад маро гӯш кунад, ман чӣ хел бас мекунам? Чаро дарк накард, нафаҳмид? Хай, нафаҳмидам, охи, намедонам. Чанд фарзанд боқӣ монда аз издивоҷи аввалатон? Чорта. Баъд бо модар Исмоила гирифтем, шукри Худо, бозии фарзандо. Кӯдакон дар маҷмӯъ бо ҳам робита доранд аз издивоҷи аввалаатон? Занг мезананд, мепурсанд, шукри Худо, о дада гуфта занг мезананд, мепурсанд аҳвол аҳвол. Рафту омад, рафоқат ҳаст? Ҳаста, чӣ ҷои дурӯға. Ман фарзандома бисёр таклиф мекунам, мисол, бо хона даъват мекунам, таҷон, биё, як дуомон бите. Ҷои сафар мебироянд, ягон чи занг мезананд: падар, фалон ҷо рафтисем, як дуои шумо дар кор. Хай, шукри Худо, ҳурмат мекунанд. Вақтҳои охир, чанд соли охир, таронаҳои шуморо сарояндаҳо бозхонӣ мекунанд. Аксулъамали шумо чӣ гуна аст дар робита ба ҳамин масъала? Мехоҳед бихонанд ё нахонанд? Орзуҷон, шунидам, мо хондан, кадоми шунавандае гӯш кунам, медонад, ки ин маям, суруди май. Камтар як дардаш дар чия, ки мисол чия, як занг задан: устод, хай, ман хеле ҳавас дорум, ҳамин хел орзу дорум, пешум биё, як пиёлачӯяк дуош бутум. Хеле парво надорум, мехонам. Акнун шумо мехоҳед, ки бо пиёлаи чою бо як ҳусни тафоҳум ин масъаларо баррасӣ кунеду як дуо дода таронаро бибахшед ба як каси дигар. Вале дар хориҷ, медонед, ҷарима мекунанд барои дуздидани моли зеҳн: суруд, тарона, ҳатто фикр. Агар фикри касеро бидуздиву бигирӣ, истифода бибарӣ, дар мамолики, масалан, Ғарб, дар Урупо одамро ба додгоҳ мекашанд, ҷарима мекунанд. Ман медонам, охи, унаму Филипп Киркорова, уна Таркан буд, ки буд, як ҳофизи туркӣ баромад кард, ҳаму то имиҷиша Филипп Киркоров рама аранги ҳаму кард, омаданд, чанд миллион доллар штрафш карданд, пула доданд. Бак нигоҳшон мекунам, охи, бо тоҷики хумай бо мебинам. Ба пиёлаи чой даъват мекунӣ? Охи, мегӯм, ту фақат биё. Ина мисол, ман за устод Толиб Абдуллоев суруд хондум: агарчи симу заргардӣ, туро дигар намехоҳам. Ман ҳамуро занг задам: устод, гуфтум, ассалому алайкум, дар куҷои шумо? Ман хостум, агар мегуфт Душанбе даем, охири ман мекардам. Яке гуфт: Рустамҷон, ман хай Кулоб даем, мисли туё ис маърако. Хай, устод, гуфтум, ҳамун суруди шуморо хонданиям, бисёр маъқул. Ҳамон замон? Ҳамон замон. Гуфтум, агар иҷозат тиен, хонум, акаҷон. Гуфт: чӣ бане, Рустамҷон, бихон, маъқулу чиёша бихон. Хай, гуфтум, як дуом битен. Дуо додан, ягон ҷон кам нашид ку, Орзуҷон, бо дуо дод, суруд ба кин гуҷора рафт. Инам хеле шиданда ку. Барои чӣ ман гуфтаним гапа? Охи, ҳамин духтур, мақсад, бояд духтури хуб боша, сварщик бояд сварщики хуб боша, шофир шофири бояд хуб боша, ҳамин санъаткорам бояд санъаткоре боша, ки эҷод куна, мардум да як чи дастрас бита. Рустам, дар масъалаи плагиат ҳарф задем. Таронаи Сарвинози шумо, агар бигӯем, ки таронаи тамоми замонҳо буд, хато намекунем, вале мусиқие, ки дар дохили тарона ҳаст, аз суруди сарояндаи Эрон Андӣ аст. Магар худатон аз Андӣ пурсидед? Шумо як чира мегумтон, шумо фарқияти калон дорад, да, Орзуҷон. Суруди тайёри маро дизида хондестиян, ки ман меҳнат кардам, эҷод кардам. Тарата тарата, шихели Сироҷиддин гуфтанд, ҳафта нотай. Ман инамиқа кусока, мақсад, ҳавая гирифтам, лекин шеъри гармонияи хидма кардам. Фақат як порча? Порча, и порча, и мусиқӣ. Ман мутмаинам, ки инро шумо метавонистед худатон иншо бикунед чизе. Хай, ҳамун туғрӣ ғалтидам уҷада. Ман метавонистам ҳамура дигар кунам, лекин ҳамун шабу рӯз ҳамун ғалтид, ягон ҷои чӣ нест. Суруди хидма ма пешкаши мухлисо кардам. Ин фарқият калон дорад, набояд ба ӯ дузди ҳисоб шавад. Дуздое ҳастанд, тайёр мегиранд, бо мебаранд, клип мекунанд. Мурур мекунем, Рустамҷон. Мехоҳам кам кам топтарин таронаҳои шуморо, ки ҳамеша ҳама замон гӯш мекунанд, кам кам мурур кунем. Яке аз таронаҳои топи шумо Сарвиноз буд. Ман бисёр тароно. Як чанд тоашро мехоҳам, ки кам-кам бихонем. Медонӣ, дӯстат медорам, зи ғамот гашта беморам, шабу рӯз дар интизорам, ай Сарвиноз. Аҷоиб. Ай Сарвиноз, ай Сарвиноз. Аҷоиб. Майда борон. Майда борон, борон имшаб, гул ба базми ёрон имшаб, панҷа задум ба зулфи ёр, дар дил намон армон имшаб, панҷа задум ба зулфи ёр, дар дил намон армон имшаб. Эй санам. Дил намон армон имшаб. Эй санам. Эй санам ё ки санам? Санам, санам, санам. Санам, санам, меҳрубонам, санам, туи ҷонам, беқарорам, санам, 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 дилфигорам, санам. Эй духтари сарбандӣ. Ту чашмак зада механдӣ, ай духтари сарбандӣ, ту чашмак зада механдӣ, чашмат гули бодомай, лаб пистаи пайвандӣ, чашмат гули бодомай, лаб пистаи пайвандӣ. Сипос, Рустамҷон. Зинда бошед, Орзуҷон, зинда бошед. Бисёр хуш омадед. Раҳмат мегӯм шумо одам, ки қадр мекунед санъаткорора, мекӯбед, шумо ҳам заҳмат мекашед. Мисол, фикри намо мухлисора, фикри одамое ки санъата дӯст медоранд, инам бисёр мухлисо интизоранд, интизоранд, интизорам. Ҳамин барномаамон шид. Бале, агар ошиқони ҳунар бо як ҳамдастӣ, бо як иттиҳод коре бикунем, ки таронаҳои нави Рустами Сарбандӣ нашр бишаванд, мо албатта хотири мухлисонро шод хоҳем кард ва гурӯҳи кории мо дар таҳияи music video ва нашри он ваъда медиҳам ман аз номи ҳамаи гурӯҳ, ки ба шумо кӯмак мекунем, яъне ҳамкорӣ мекунем. Ҳар коре ки аз дастамон меояд, ба хотири шумо мекунем, то садои шумо танин биандозад дар ҳавои зиндагии ҳамаи мо. Рустамҷон, хеле хуш омадед. Лекин, Орзуҷон, як чира ваъда тиен, ки як суруди мара ман мехоҳам, ки оҳангш тайёр, суханоша Қурбон мешавам. шумо нависед. Ба ҷону дил қурбон мешавам. Шумо нависед, аз суханони шумо ман ҳамин суруда. Менависам, таҳия мекунем, music video яшро мебарорем ва пеш аз нашраш боз суҳбат мекунем, ки кардем, марҳамат, гӯш кунед, кайф кунед. Иншоалло. Зинда Саломат бошед. Саломат бошед, Орзуҷон. Худоҳофиз. Раҳмат.